салом тамошобинони азиз, инак хуш омадед ба шабакаи Раҳмоналӣ. мо дар шоми деҳаи новакандоз қарор дорем. Чӣ гуне ки мушоҳида мекунед, як чизеро мо шоҳид шудем ки бовар кунед, дар шаб ҳамина мушоҳида кардем. ҳамин дарахтҳо ва меваҳои ҳамин олучаи саҳроӣ. тамошо кунед дӯстои азиз, як мӯъҷиза, як табиати зинда, он қадар зебо, он қадар бисёр бастагиай ҳамин олучаи саҳроӣ. Дар минтақаҳои мо олучаи саҳроӣ мегӯянд ва дар дигар минтақаҳо Кургсултон мегӯянд, чӣ мегӯянд. Хулоса беҳад бисёр бастагиай, бениҳоят. Ҳамаи ин як зебогии табиат ҳаст ва фоидаҳои табиат ҳаст. ҳар касе метавонад аз ин маҳсулотҳо истифода барад, ҷамъоварӣ кунад. Чунки мисол агар мо як тон ҷамъоварӣ кунем, 5000, шояд 4000, 5000 ҳаст. Ҳар як минтақада кормандони хоҷагии ҷангал ҳастанд, ба онҳо шартнома мекунӣ, ҷамъоварӣ кардан мегирӣ. Як миқдоре ба онҳо месупорӣ, мақсад ҳаққи анамун хоҷагии ҷангала. Дигар ҷамъоварӣ кардан мегирӣ. Хеле ҳамин қадар бисёрай, бовар кунед, хеле тааҷҷубовар. Рангоша бинед, ҳам зард ҳаст, ҳам сурх ҳаст. ҳамин хеле тозае, ки гӯё ина дору задагӣ бошӣ. ҳамин қадар бисёрае дар табиат. ҳамин сол беҳад худо дода, ина бинед, зардаш ҳастай, боз сурхаш ҳастай. И бод мақсад миҷозошон ҳар хелае. Нами зардаш миҷозаш ана сарди бад нест. Ана ин сурхашам миҷозаш камтар сардай, барои баъзан бемориҳо, компот карда хӯрдан. Баъд баъзи мақсад таомҳода, хусусан ҳамин оштӯпае ки тоҷикӣ, яъне таоми миллии худмон ҳастай, оштӯпа. ҳамин да қоқ карда меанзӣ, беҳад болаззат мешавад. марҳамат дӯстои азиз, касоне ки кор нест мегӯед, ин ҳамин ҳамаш маҳсулоти табиат ҳаст, маҳсулоти тоза ҳаст, боигарии ҷамъият ҳаст. мақсад аз рехта рафтан тон агар дар ҳамин зери замин рехта пусида рафтани ин ягон фоидае нест. марҳамат мекунед, мечинед, ҷамъоварӣ мекунед, ҳаққи мисол кормандони хоҷагии ҷангала метеҳед, шартнома мекунед, чиндан мегиред. ай ҳама зиёфтияи ҳамин ҷангалҳо ҳамин соли басташ будай, бовар кунед, бениҳоят бисёрай, тозаи хушрӯяй, хеле аҷоибай. мешавад пониша ҷамъ карда гирифтан мегирӣ, мебиёрӣ, қоқ мекунӣ, қоқи ин бовар кунед, ҳама чида фоидае, ҳама чида доруяи ин. дар бемориҳои фишорбаландиам компот мекунӣ. ана ҳама ҷиҳата фоидааш калонай. таомҳодам чӣ гунае ки гуфтам истифода мебарӣ, хусусан ҳамин оштӯпада, угрода, ҳаминода меандозӣ, қоқша беҳад болаззат мешавад. Як намунаи ҷада мо аз таомҳои хориҷа барои шумо пешкаш кардем. таоми супутӣ мегӯянд. ин ҳамин махсусан ҳамин ҷойгоҳода ҳамин гӯшта меанзӣ, қати думба. ана чӣ гунае ки мушоҳида мекунед, як миқдор нахӯту анамин қоқи зардолиам боша мешавад. хоб ки бошад, баъд анамин махсусан ҳамин олучаи саҳроӣ анамина меандозем. Як миқдори чеснокам меанзем, картошка ё ки пиёз. ана ку дегҳои калони худмондам кунӣ, бениҳоят хуб мешавад. бо ин мақсад дегҳои махсусаи ин хеле болаззат мешавад барои шумо. ҳамин гуна пешниҳодҳо карда истодем, то ин ки мо шумо ҳамин гуна таомҳои ҳамин гуна истифодабарӣ аз ҳамин маҳсули табиат бояд омӯзем, ёд гирем. хуб, боқӣ бародарои азиз, тамошобинони азиз, иштиҳоитому хонаободу сарбаланд бошед.